ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом Тиҷа, яъни замон дар назди бозори Саховат қарор дорем. Дар ин ҷо бозори Саховат ва манамихи рост роҳ ба сӯи Сиёмамол ва аз ин тараф автоцентр ва роҳ ба сӯи Корбон. Хонаи фурӯшии имрӯз замон дар мана ҳамин бинои навастройка ҷойгир аст. Бисёри бад гап мезанем. Рафт. Марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истихоматӣ аз 9 ошона иборат аст. Хонаи фурӯшиамон дар 9 ошонаш ҷойгир мебошад. бино лифт дорад, бо чип хор мекунад. Медароед. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад бо масоҳати 78 метри квадратӣ дар 9 ошонаи бинои навастройка. Худи бино аз 9 ошона иборат аст. Техпаспорт дорад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунем. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар ин ҷо чӣ хеле мебинед даромадгоҳ, прихожа, коридор, якум ҳуҷраи истихоматӣ, дуюм ҳуҷра, ошхона, ҳоҷатхона ва боз ҳоҷатхонаву ҳаммом. Аз якум ҳуҷраи истихоматӣ шурӯъ мекунем. якум ҳуҷра дӯстони азиз, хона балкон дорад. Бо ҳамаи чизу чораш фурӯхта мешавад. Чизере ки дар навор мебинед ҳамааш меистад. Хона таъмир дорад. Бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад ва дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст дӯстони азиз. Назди бозори Саховат 64 микрорайон. Чӣ хеле ки мебинед, яке аз хубии ин хона дар он мебошад ки балкон дорад дӯстони азиз. дар мана ҳамин ҷо бозори Саховат мебошад дӯстони азиз. ман ҳамин раҳи калон аст дар ин ҷо. дар наздикии хона бениҳоят чизҳои даркорӣ зиёд мебошад дӯстони азиз. дар ин тараф боғи Фирдавсӣ, Сиёмамол, мактабҳо, садикҳо, масҷид ва дигар чизҳои даркорӣ ҳамаашон дар наздикии хона қарор доранд дӯстони азиз. дуюм ҳуҷраи истихоматӣ. чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, ҳар як ҳуҷрая масоҳаташ калон мебошад, чунки масоҳати худи хонаам калон аст. 78 метри квадратӣ мебошад. дар ин ҷо ошхона, ҳоҷатхона, фишори об баланд аст. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. ва дар ин ҷо мошини ҷумашӯӣ, боз як ҳоҷатхонаи дигар ва ҳаммом. ман ҳамин гуна хона мебошад. нархи хона бошад 630 000 сомонӣ, 60 000 доллар. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷа барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, хона фақат фурӯш мебошад, иваз намешавад ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. до боздид барори кор. худо нигаҳбон.